Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, бардоро ва апаву модарое ки моро тамошо мекунед. Авиакасай Толибов, бардорои азиз, апаву модаро, имрӯз 12 августи соли 2025 промои эфир даромадаем ки аз нархи навои билет шуморо бохабар кунем. Дар моҳи август нархи билет чӣ хишидесай? Билет дорем, электронный билет дорем, бардорои азиз, апаву модаро, ба тамоми самт, ба любой ҷо билет ҳастай. Билетҳои электронӣ мешавад. Баъд соатҳои кори мо аз соати 7 саҳари ба вақти Москва то соати 11 шаб ба вақти Москва ҳастай. Дар ҳамин вақт шумо метавонед занг бизанед, чӣ саволе ки дорем вобаста ба билет, саволоту натин, выходной надорем, ҳар рӯз кор ҳастай. Хулас ина марҳамат кунед, бардорои азиз, дуроен дар промои эфирмон иштирок кунед, саволотона нависед, нархи навои билета дар ҳамин промои эфир мебинем, гапто мезанем. Баъд бардорои азиз, билетҳои ай душанбе ба Москва омадан, хулас ҳамин Тоҷикистон ба тарафи Россия омадан, нарх наво қиматтар шуд. Бардоро нарх наво қиматтар хай сабабша ака ҳамат медонем, бардорои азиз, сабабш дар чӣ ҳастай? Ҳамин дарсҳо ки сар мешавад, дарс сар мешавад, ба ҳамин хотир қимат ҳастай. Қимат шидагия камтар, билет қимат шидагия. Оли ака рафта рафта то охири моҳа мумкин боядам қимат шава. Ҳозир акиш номаълума ё некем мумкин ҳамин шава, ба хотире ки ҳамин дарс сар мешавад ё ҳамин чиза нигоҳ карда нарх қимат шидагия. Бардоро хуб, якум нафаре ки дар эфири мо иштирок кардан, Юнус ва Дилафрӯз. Хуш омадед апаҷон. Салому алайкум. 25 сентябр чанд сумай? Алайкум салом. Апаҷон, нависен 25 сентябр аз куҷо ба куҷо? Шумо нагуфтен аз куҷо ба куҷо билет чанд сумай? Мо билет дорем, як ҷо намефурӯшем. Бардоро апо, касе ки тамошо мекунад, вақте ки шумо чанд сумай мегӯед, мо як билета намефурӯшем. Мақсад фақат душанбе Москва мо намефурӯшем. Мо ай Москва любой давлати дунё мефурӯшем. Ай душанбе любой ҷо ки вақте ки рафтем мо билетша дорем. Душанбе Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Озарбойҷон, дигар ё ки ай Москва. Шумо Қазоқистон мерен, Узбекистон мерен, Армения мерен, ба Озарбойҷон мерен. Ки ҷое ки мерем, бардорои азиз, билетҳоша дорем. Мақсад мо як билет як ҷора намефурӯшем. Баъд билетҳои дохилиро ам дорем. Бардоро яъне ки дохили дуруи ами ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки касе ки ай душанбе Хуҷанд мепара ё Хуҷанд Душанбе, ин билетҳоро ам дорем. Москва ба Душанбе 25 сентябр. Ҳозир мебинем апаҷон. 25 сентябр варианти арзонаш ҳозир мебинем, шумо да гап мезанем. Агар малол набошад, дастгирӣ мекунем канала якдонагӣ, лайкҳоро мемонем. Апаҷон чӣ гуфтем? Бардорои азиз, касе ки тамошо дорад, як дастгирӣ кунем. Чанд эфир сар додем, эфиромон часпид, рости гап натавонистем хушрӯ эфир карда, хушрӯ гап зада, шумо қатъи мақсад суҳбат карда. Ина имрӯз хай чашм нараса, эфирмон нағз рафтесай. Хоб, Москва Душанбе 25 сентябр да апаҷон. Варианти ай ҳам арзонаш 23400 рублай. Ай Жуковский меша вариант. Ай Жуковский ба ай Дамадедов варианти арзонаш. Ай ҳама варианти арзон. Я апамон да WhatsApp галасовой кадам ро ҷавоб додистем. Хуб, дальше мехонем. Салому алейкум брат, Москва Хуҷанд 15 октябр. Ва алейкум салом ака, хуш омаден. Агар меҳмон бошем, подписатсия кунед. Мо кӯшиш мекунем ки тез эфир кунем. Бардорои азиз, вазъията гап занем, чӣ хешидеса нарх навои билет. Барои ҳамин меҳмон бошен, обу нашен. Хуб, Москва Хуҷанд
15 октябр варианти арзонаш Айдамадидов мешавад 20000 рубл. Закия ва алейкум салом, хуш омадед апаҷон. Салом алейкум бародар, внук ва душанбе 3 август. Алейкум салом, ҳози як дақиқа мебинем. 3 август внук ва душанбе. خب 3 август внук ва душанбе 25400 рубл мешавад апа. Закия. Так, Юнус ва Дилафроз ҳама каса медодар. ҷона дастгирӣ кунем. Ҳазор раҳмат апаҷон. Раҳмат, дастгирӣ мекунем. Поддержка мекунем. Зинда бошед, саломат бошед. нархи наво агар маъқул шед, бародари азиз, апа ва модаро, марҳамат, номерои WhatsApp сахранид кунед. Дар WhatsApp бо дальчи гап мезанем, подробно уҷа мефаҳмонем. Хулас, ман намегӯм ки як авиакасаи мо гирем. Авиакасаҳо бисёр ҳастанд. Мақсад нархи навора шумо мефаҳмед. ранги бозор вори, ҳамин бозор ки даромадӣ, чӣ хеле чанд ҷора мепурсӣ, ба як ҷо мегирӣ. Масалан бинед чанд ҷо авиакаса ҳаст, нархи навора бинед, маъқултон шид. ина марҳамат кунед, мо дар хизматем. Худоро шукр, зиёда 3 сол меша. 3 сол аллакай зиёд шид. ҳамин видеои канали мо дуроин видеои якумона бинем, кай кадаги мақсад. мо пеша ирам кор мекардам, видео намекардем. мақсад я 3 сол зиёд шидаги дар ҳамин соҳа кор мекунем. алҳамдулиллаҳ. хай ягон хел мушкилӣ шидагӣ нест ҳозир. баъд эфир мекунем, бародари азиз, касе ки меҳмон бошад дар ҳамин канал подписатсия кунед. мо эфир мекунем, ҳамин дастгириёту нағз бошад, чӣ бошад, як рӯз пас ё ки ҳар рӯз кӯшиш мекунем эфир кардан гирем. Москва, Ташкент 15 октябр. хуб, боз мебинем ака. Москва, Ташкент 15 октябр. хуб, варианти бе багаж агар Москва, Ташкент нигоҳ кунем 12800. бале 12800 мешавад. багаж қатъи варианти Москва, Ташкент 14500 рубл мешавад. 15 октябр дака. ин вариантҳои ҳама арзонша гуфтесам бародаро. ҳамин вақте ки бародари азиз клиентҳо мо да масалан мепурсанд нархи навои билета, мо ҳама аввал варианти арзонша гап мезанем. мақсад баъд мепурсанд клиентҳо ки ака шабай рӯз астай. баъд мебинем подробно вақте ки шаб да арзон боша, мисол ва ё да туғрӣ нагира соатҳош, баъд дигар соатҳоро мебинем, ё саҳар да мебинем, ё обеда. баъд нархиш фарқ мекунад. мақсад некем якум бор вақте клиент муроҷиат мекунад, мо ҳама варианти арзонша мегӯем. соати чиша гап намезанем, фақат ҳамун рӯзша нигоҳ мекунем, мегем бародар намиқад нархи арзонаш масалан шавда соати 10 да мепара ё ки 11 да мепара. хайм хе бародаро, гуфтум ку билетҳои душанбе Москва омадан ё душанбе Санкт Петербург, дигар ҷо қимат шидаги билетҳои омадан қимат шидаги таи 29000 рубл шидаги. 29000 рубл сар мешавад ҳозир душанбе Москва омадан. пеша и хай арзонтар буд. 25000 буд, 26000, 24000 ҳам хе буд ҳозир. пеша ҳамин моҳи августа. бале ҳозир аями 29000 бигем сар мешавад. 28800, 29000 рубл сар мешавад билетҳои омадан. душанбе Москва то ҳамин охири август ҳамин нархе бародаро. касе ки ай Тоҷикистон омаданӣ. баъд сентябрда аллакай арзон мешавад. 1 сентябр мешавад аллакай билет 26000 мешавад, 26500, 27000. ям ба хотири чизай бародаро, ба хотири дарсҳо ма шумо да гап задум ку ҳамин дарс ки сар мешавад нарх навора ё чӣ мекунанд. бале ҳамин 1 сентябрда 25800 рубл мешида билет. 25800.
августа гап задем бордуро нархнаво ҳам хишидега билетҳои омадан фақат ана яке касе ки омадания ҳозирам сари вақта билет бигиранд ба хотире ки агар ҳами моҳ ахир шидан гира бо имконият дора ки бо қимат шава ай 3000 мумкин баландтар 35000 34000 мумкин билет бигирен ахирои моҳ да агар ки бо бигирен арзон меша арзон намеша бардор то ҳами якми чанда и моҳ 30 бале то 31 ҳам нархам қиматай баъд якум да арзон меша я 3000 мефурӯяд 3000 3-4000 мефурӯяд хулас апай дилафрӯз наиса патентам буд мешава 20 октябрда бояд граница пересекать кунем тоҷикистон равон бо метавонам омада агар ки шумо патент кинед апаҷон омада метавонед шумо патент карда наметавонед яъне ки агар шумо кор кинед официально патент кард барои патент кардан бояд 3 моҳ бесем қонуношон ҳами шидаги қонуни нав агар изменид нашида боша бояд 3 моҳ месем ҳами граница биромадем 3 моҳ месем баъд метавонем биёем патент кинем а так даромада меша как гости омада метавонем патент карда намеша фақат и фақат одамое ки патент мекунанд ҳамоно да дахл доранд қай бо ҳастанд юристо ҳастанд мақсад ягон юристи нағз бо мепурсем лекин то ҷои мо медонем ҳам хел аст зафар розиқов ва алейкум салом 20 октябр бинед рафта акай зафар ай киҷо шумо мерен ака ай москва мерен шумо ай санкт петербург мерен ай екатеринбург мерен ака ишам гап занед ози мақсад мебинем дар прямой эфир нарх навоша гапа мезанем хоб москва киҷо мерен ака москва киҷо мерен бародар душанбе кулов хуҷанд бохтар баъзе бардоро мақсад ҳами саволошона менависанд ранги чистон вория мақсад мо ҳам хе гап занем далишито биё охир мо киҷо мерем пурра нависем бардори азиз хоҳиш мекунам ҳами саволоро москва душанбе гап нест ака ина гапи дига мақсад ҳам вақти мо эконом меша ҳам вақти шумо ба ҳамин хотир коротка москва душанбе 20 октябр ё 15 октябр ҳам хе чӣ кинем бардоро мо ҳамҷа мебинем хоб даро шумода гап мезанем 20 октябр да москва душанбе варианти арзону шакаи ма ким бошен айдамадид фаста ба жуковский 23400 рубл мешавад акай зафар агар ҳамҷа тамошо кардаиста бошем баъд бардори азиз мепурсанд ки ака мо билета 3-4 моҳ пешам бигирем мешава бардори ягон кор намекунам 3 моҳ пешакира метавонем билетотона бигирем 4 моҳ пешам як хел авиакомпания мефурӯшанд билетошона 4 моҳ пешам мефурӯшанд ҳамаш не ҳами внукова мақсад дора 3 моҳ пешам дора 4 моҳ пешам дора мақсад метавонем гирифтан гирем чанд қа пешам ҳеҷ кор намекунам ба ягон изменение шава мақсад рӯзо шайли шава ё соатҳо шайли шава мо шумода хабар метиҳем бардор хуб салому алейкум ва раҳматуллоҳ бародарҷон 10 сентябр билета медидем москва душанбе акай суҳроб хуш омадем оз мебинем ака хуш омадем бародари азиз хоҳиш мекунем дастгирӣ кинем бародарҷоно якдонаги лайкҳорам бигузорем ба хотири ҳами дастгирии каналмон чӣ гуфтем бародари азиз мо прямой эфир мекунем ба хотири кӣ мекунем бардоро ба хотири шумо ки ҳамиҷа дуроям бардоро чахчах кунем нарх навора гап занем чӣ хел шидеста вазъият чӣ хел аста ҳамаша кӯшиш мекунем ба қадри имкон 10 сентябрдам варианти арзон акаи ма 23400 рубли варианти арзон москва душанбе сентябр октябрда ҳози нархҳо ҳамин хеле варианти арзон айдамадидов меша айдамадидов аста ба жуковский меша 23400 рубли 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 23400 рубли
ҳамин номерои авиакассияи шумо метавонем аз шумо гирем брон кунем. Мешавад акаи Зафар ин ҳами ози рӯи экранда охириш 5497 ҳамин дар WhatsApp ака. Шумо WhatsApp моро гирен сохранить кинем, бо дар WhatsApp мақсад салом нависен ё ки занг занен ака. Бо дар оҷа гап мезанем, подробно ҳамаша мефаҳмонем. ҳай масъалаи билет гирифтан чиз чӣ дора бардоро. ҳами паспортонро рӯй мекунем. карта дорем, картада перевод мекунем. Тамом мо билети шуморо оформим мекунем, бо дар WhatsApp шумо сурати билета мепартоем. баъд дар билетон ҳамаш нависагия, кадом числода, киҷо мепара, рейси чанда, ҳамаш нависагия мақсад электронни билета. барои ҳам бигирен истифода барои ҳамин хизматрасонӣ. авиакассо бисёр аст бардоро, бозам такрор мекунам, бисёр аст. шумо мақсад сравнит кинен, аввал нарх навора бинен дар ки чанд сума чӣ хел аст, баъд билет бигирем. Ман совет наметавонам аиш бигирем, мо фақат авиакассия худмон ҷавоб метавонам бардори азиз. Дар ҳамин чӣ камбудия мешавад, чӣ чизе мешавад. Ман просто мегӯям ки иҷам ҳамин интернет ҳам ранги бозор шидагия, мақсад чанд авиакассия, чанд ҳамин ранги магазин ворӣ. иш медуроӣ, мақсад ятш маҳқул шид мегирӣ. Барои ҳамин подписатсиярам кунен, WhatsApp-на сохранить кунен, ягон рӯз дар кортон мешавад билет. баъд муроҷиат кунем бардоро, иншоалло кортонам буд мекунем. Абдуманон Бекмуродов: ва алейкум салом ака, 20 август Ташкент Москва медидем. хоб бародарҷон ози мебинем. Ташкент Москва 20 август. 20 август дар Ташкент Москва. Агар бе багаж нигоҳ кунем ака, бале бе багаж нигоҳ кунем 14900 рубле мешавад. ай Ташкент ба Москва моҳи август, 20 август. август ҳам хеле бардори азиз. Бародарҷоно, подписатсиям кунем. вақте касе меҳмон боша, ҳатман подписатсия кунен. ва чӣ хотир ягон навигарӣ мешавад, ягон хабарои нағз мешавад, билет ё ки резко арзон мешавад, мо эфир карда ё видео карда дар ҳамин каналомон мемонем, шумо бохабар мешин. баъд вақте ки мо эфирам накардем бардоро, агар масалан коромон бисёртар шед, ҳар рӯзам ки эфир карда натонистем, мо дар WhatsApp ҳастем. масалан WhatsApp мо то соати 11 шаба кор мекунад. без выходной бардоро. шанбе бозор корай. хай душанбе то ҷумъаш фаҳмо аст, 2 рӯз дигашам кор аст. мақсад метавонем муроҷиат кунем. авиакассияи Толибов. ман хидм ҳастам Толибов бардоро. билетҳои шуморо ман хидм менависам, мақсад оформ мекунам. баъд дилипур метавонем муроҷиат кунем. касе ки пули сомонӣ дорад бардоро, ба сомонирам мақсад билет мегирем. ё сомонӣ ё рубл. шумо дар чӣ хеле ки удобна бошад. фақат ҳамин ду курс хати мақсад, ё сомонӣ дошта бошед, ё ки рубл, метавонем билет бигирем бардоро. билетҳои баъд касе ки билетҳои поезд дар корай бардоро, ё билети автобус, фақат дохили ҳамин рӯи Россия худаш. мақсад ягон нафаре ки мехоҳад Москва Питер рафтан, самолёт қиматтар ки боша, мақсад вариантҳои автобус ҳастанд бардоро, вариантҳои поезд ҳастанд. ин вариантҳошам мебинем. арзонтар бо шумо да пешниҳод мекунем, маҳқул шид мегирем. поезд душанбе Москва мепурсанд, надорем бардоро, ё ки Москва душанбе, ё ки Волгоград душанбе. озии фурӯхтани ҳамин билети поезд электрониш, яъне ки душанбе Москва ози ман шидагия бардоро. ман шидагия фақат шумо як ҷо харида метавонед. ай ҳамун ЖД вокзалода кассошон аст. ай ҳамун кассаҳо рафта лично бояд ай касса бихаред. ЖД вокзал ки мерен, ай ҳамунҷа
мехарем. Пеш буд иҷозат буд бардоро. Пеш мақсад метонистем ки амхе через интернет бихарем, мақсад через авиакасое ки онлайн кор мекунанд. Пеш метонистем бихарем. Ҳозир манъ кардагиам. Билети мақсад Душанбе Волгоград ё Волгоград Душанбе ё Душанбе Москва. Ҳамаи вариантҳо. Акай Суҳроб, саломат бошед. Акайҷон, моҳи сентябр билет арзон мешуда бошад Москва Душанбе? Москва Душанбе арзон шиданшад бародарҷон. Мо намедонем рости гап. Ягон моҳа намедонем ки арзон мешад намешад. Инаи моҳи тобистони дароз мақсад билет чанд қабл қимат буд бардаро. Мақсад 2 сол пеша 3 сол пеша шумо аҳамияти нарх навои билет чанд қабл буд? 5000 6000 мешид. 2-3 сол пеш правилно амхи буд. Ана ин сол бинед ай 20000 хе мақсад 5-6 нашида. Ам билет ами тобистони дарозо масалан июн июл август хеле билетҳо набуд бардаро. Ба ҳамин хотир ишам ҳеч гуфта наметонем бардарҷон. Мақсад моҳи сентябр арзон мешавад намешавад иш номаълум аст. Кай Суҳроб, бародари азиз, ҳеч чизиш номаълум. Мақсад ки ранги курси доллар вория. Я мебини 10000 мебини аз соат пас 15000 шид. Бо мебини 13000 шид. Бо мебини 20000 шид бародарҷон. баъзе бародаро мепурсанд билета ба як ҳафта пас менависанд. Меган ака паспортмон нароӣ кунем билета мегирем. Баъд мегем бародарҷон нархи ҳамин пурсидаги шумо аллакай қимат шид. Мага чихе акару як ҳафта пеш занг зада будем иқа гуфта будем. Ин билет бародаро ҳар соат не инами ҳар минут бозӣ мекунад. Инами ҳозир мебини як нарха 5 минут пас будро нарх метавона ҳалӣ шавад ё ки 2 минут пас. Хоб Хуҷанд Самара аз 1 то 10 сентябр. Ҷай бародар дар WhatsApp навистай. Амира ҳозир. Так, ҷавоб гардонем бародаро. Так. Аз 1 то 10. Значит, 3-да мешида рейса, баъд 10-да. Хуҷанд Самара. Ҳозир як дақиқа бародаро. Билети ҳами бародарро бинем, баъд дальше мехонем саволотона бахшиш. Як ним соати дигар бародари азиз эфир мекунем. баъд эфирмона ҷанбаст мекунем. Мо дар WhatsApp мешем бародаро. мақсад шумо дар WhatsApp метавонед занг бизанед, прамои гап мезанем. ҳозирам мақсад метавонед занг бизанед. Инами ҳозир саволоро ҷавоб метавон. мақсад ки шумо метавонед занг занед бародаро. шарт нест дар инҷа навистан. занга метавонед ҳозир дар ин прамои эфир занг бизан бародарҷон, гап мезанем ки ҷо билет дар кор айта. Чӣ проблемае, чӣ камбудияй, то чӯ мефаҳмидагимона мо шумода гап мезанем бародаро. То чӯ медонистагимона. Хуҷанд Самара 3 сентябр. ҳозир як дақиқа бародари азиз. 3 сентябр. 3 сентябр. 10 сентябр. 10 сентябрам бинем, баъд дальше бо чӣ кор мекунем? Мебинем саволотона бародарҷоно. Дар саволои шумо мақсад ҷавоб метиҳем. 10 сентябрда бошад. Так.
акай Суворов, ташаккур акаҷон барори хизмататон. Гап нест ака, саломат бошед. Шумоам раҳмат ки медироин, дастгирӣ мекунед. Дар программаи эфирмон лайкотона мемонед. Раҳмат калом бардоро. Наҳам даҳами сентябр Москва Душанбе. ҳозир мебинем. хуб, компанияи Somon Air япаймо Somon Air пирсидиян. хуб, значит наҳами сентябр хуб, бародарои азиз марҳамат кунед, саволотон бошад, касе ки оз тамошо кардисоед дар программаи эфир нависед, ози ҳаминҷа гапно мезанем, саволотонро ҷавоб мегардонем. Баъд як ним соати дига эфир кунем бародарҷоно. баъд касе ки мақсад билет гирифтаниай дар WhatsApp паспортотонро рӯй кунед. тамом, мо билетҳои шуморо мақсад менависем, як таята очередь хати бардаро. як ним соати дига эфир кунем, баъд чикор мекунем? баъд билет мегирем. апаҷон кӯдаки 10 сола ки бошад, авиакомпанияи Somon Air 50% мегирад, хулас плюс минус 50% аст. компанияи Somon Air бародарои азиз то 2 солара бесум аст. ай 2 сола боло 50%, ай 2 сола то 11 солара бардор. баъд 12 сола боло кишид, аллакай 100% мешавад. масалан ай 12 боло уже одами калон нархаш ҳамхе ҳисоб мешавад бардор. бардор нависа Москва Душанбе. Москва Душанбе 15 август то 17 август бе багаж. 15 август то 17 август. бардораи азиз, касе ки ҳаминҷа ҳоз тамошо кардисай, Москва Душанбе рейсҳои хумон бе багаж вариант надорад бардоро. мақсад ки ҳамаш багаж қатия. единственный ай Новосибирск ё Душанбе ё Хуҷанд шумо вақте ки рафтанӣ мешед метавонед бе багаж билет бигиред. мақсад ихтиёрӣ ё мегирӣ ё намегирӣ мисол. а дигар рейсҳош ҳамаш багаж дорад. хе биги ки бе багаж мегирам арзонтар намешад бардор. надора, ҳамхе тариф нест. ана баъд ай Душанбе ҳамун мақсад Новосибирск, агар касе ки ай Душанбе омадан бошад багаж қатия бардор. хоҳе нахоҳем багаж дорад, масалан бе багаж надорад, фақат рафтанда ҳаст. варианти бе багаж омаданда не. омаданда надорад, ҳамхи тариф нест бардор. хоб Москва Душанбе ай 15 то 17
Так, варианти арзонаш 23800 рублей мешинед, бардорҷоно. 23800 рубл рӯзи, так чандум число буд? Рӯзи 16 август мешавад. 16 август ҳамин нархе. Баъд дигар рӯзош бо қиматтар мешавад. Дигар рӯзош 24200 мешавад. 15 17 ҳам ду рӯзи дигараш хулас ҳам хиёста нархи навои билет. нависен бардори азиз, нависен саволотон. ҳаминҷа тамошо кардиса 1-5-6 нафар дар эфири мо. ана лайкорам бимонем бардоро. эфирон монда мақсад дастгирӣ шавад. касе ки тамошо мекунад хоҳиш мекунем яктоги лайкам бимонад. салом алейкум ака, билети душанбе Самара чанд сум то 18 август? алейкум салом Вячеслав бардарҷон, ози мебинем 1 дақиқа. Так оз 1 минут то 18 август душанбе Самара. Душанбе Самара. Так, душанбе Самара 33200 рублей бардарҷон. 18 август мешад. Варианти арзон 33200. душанбе ба Самара. Компания Уральский аст. 33200. мақсад ҳамихи нархнаво душанбе Самарарам қимат буда бардоро ай 3000 боло. Так айда пештар рейс ҳастай 15-16 дастай бо иёш айвайда қиматай бардарҷон. Чем нисбат ба 18 бо инош қиматтаран. Аллах. Алхамдулиллах. Сомонар чи ака? Сомонар бародарҷон рӯзи 16 дастай қимати бадай 39700 рублей бардар. 16 дар рейс ҳастай пешай 18. баъд 23 август мешавад. аллакай бо числош боло мерада, хулас дуртар меравад. вайшам ҳамхел қиматай бардар. варианти арзон худаш 18 мешавад. баъд 19 дастай саҳар қати соати 14. 33 буд 34 200 нархш. хел бардори азиз. касе ки тамошо кардисен бардорҷоно дастгирам кунен, якдонаги лайкорам бимонен дастгирӣ шавад. бардори азиз, хай эфирам ак саволотона ҷавоб гардондум. як 5 минути дига эфир кунем, баъд эфирмона ҷанбаст. бегаҳда неста ака билет? бегаҳда не, ай душанбе Самара саҳарда бардор. агар 18 гирифтанӣ бошад 33200 нархш, 8-15 саҳарда мепарад. регистрасияш 5-15 саҳар қад сар мешавад. рейси бегаҳ нест. як рӯза якта рейса бардарҷон. 19 да ҳастай, баъд 4:35 мепарад саҳар қати. ирам шаби аму 18 рейс. мақсад регистрация мегзарен. саҳар қати парвоз астай 19 август.
як 5 минути дига эфирмона давом метем бардори азиз. ҳаволои бисёри бардорда ҷавоб гардонем ирӯз. ҳай касе ки дуромад аз ҳаволаш ҷавоб гирифт, каседа ки билети ки ҷо дар кор буд ҷавоб додем. Бародарҷоноб бо дальши дар WhatsApp, дар WhatsApp ҳам суҳбат мекунем. ана хулас дар WhatsApp метавонед занг бизанед, бо дальши гап мезанем. боз агар касе ки эфир дуромадиста бошад, нав хушомадед. марҳамат ки авиакасса ҳастай. ҳозир дар промои эфир мебинем нарх навора шумо дар киҷо дар кураи киҷо ба киҷо кадом рӯзда нависен дар ҳамин комментария YouTube. мо дар саволои шумо ҷавоб мегардонем. саволо шавад эфира давом метем, нашавад ҳам як 4 минути дига аллакай эфир мекунем, баъд ҷамъбастиш мекунем. Ва алайкум салом бародар, хуш омадед. Як нафари нав дуромад аст. Акай маъруф Москва Душанбе. Кайда дар кора акай маъруф? Кадом числода дар кора ака? Гап занен ози мебинем, ҳаминҷа гап мезанем. чори саҳарда меша рӯзи 19 ака бахш. Акае ки бародарҷон 4:35 да мепара, 19-да ҳастаам херес. 4:35 мепара, регистрасияш 1:35 мешавад. 1:35 19 мешавад. яъне ки шумо бояд 18-да шаб бошида аэропорт рафтанатон дар кора. 18 шабаш аэропорт меравем, баъди соати 12 аллакай 19 число медурояд. соати 1:35 дар регистратсия, 4:35 саҳар қати 19 числа парвоз мешавад. Душанбе Самара 33 ҳамин вариантам. Новосибирск хуҷанд чанд нас нақш. Кайда дар кора ака? Числошам гап занед. Новосибирск ба Хуҷанда. Кадом числода бинем? бардори азиз, касе ки лайк намонда бошад, хоҳиш мекунем дастгирӣ кунем, як дуна лайкам бумонед. Дастгирӣ мешавад барои эфирмона. нав 4 дуна лайк шидай. бисёри бардору дуромадана лайкҳошон кам, лайк намемонанд. Не сомонаер нест бародарҷон. 19-18 чия? Уралский авиакомпания. Маъруф Закиров. ҳозир бародарҷон саволи якара ҷавоб диҳам. Новосибирск Хуҷанд 3 августа. ҳозир саволи шумодам ҷавоб мегардонем. Новосибирск Хуҷанд 3 август. Так, варианти Б багаж Новосибирск Хуҷанд 13300 рублей мешавад бародарҷон. 13300 3 август. Москва Душанбе 18 август. Акай маъруф. ҳозир бародарҷон мебинем саволи шуморам як минут. дастгирӣ кунем бардори азиз. лайкотон лайкҳоро бигзоред. хоб 18 август Москва Душанбе 23800 рублей бародарҷон. 23800. 23800 рублей. акай маъруф. барои шумо кӯдак хатем 50%. Сомон айр ҳаст бародарҷон, 16-да мешавад. баъд қиматаи сомон айр одами калонда қиматаи гудакда 50% ки бошад. хулас ира дидан дар кора мақсад сравнит кунед. аз Уралский авиакомпания мақсад ки одами калонда арзонай гудакдам 70 бошад. мумкин чем ба сомон айр арзонтар шавад. шумо дар WhatsApp нависен ака, мо вариантоша бинем ки кадомаш арзон мешавад. ана
баъд шумода гап мезанем бароиш ки Somon Air таи 40,039 чанда як нафарда як одами калонда ҳам хеле бародарҷоно баъзе рейсҳои Somon Air одами калондам ки мақсад гудагдам ки 50% ки бошад одами калонда қиматае мақсад баъзе рейсҳо ҳамашда не ана баъд Уралский мақсад кудагдам ки 50 набошад мисол 70-75% мегирад баъзе рейсҳошда ҳар хира мисол 80 мегирад 95 мегирад бо арзон мешавад ба ҳамон кудагдам қимат бошад ба хотире ки одами калонда арзонае холас ира мебинӣ варианте рӯзи 30 дидем ака Новосибирск хуҷанд гап задем ку Новосибирск хуҷанд 30 августа шумода гап задем бародарҷон нархшаи навоз як бор дига мебинам 13300 рублей гуфтам. Так соатш чанда яка бахшиш соатш оз як даха бародарҷон душанбе Самара гуфтем душанбе Самара 16 ҳастай соати 9:30 мепара саҳар қатӣ Somon Air 9:30 мешавад бародари азиз бародарҷоно хайна эфир монам қариб таги 1 соат мешавад саволои ҳаматонро ҷавоб гардондем саломат бошед касе ки дуромад иштирок кард лайк мон дастгирӣ кард ҳаматонро раҳмати калон бародари азиз чӣ кор мекунем хай эфирам ҷамъбаст кунем бо далши дар WhatsApp мо мешем касе ки билет гирифтания марамат дар WhatsApp мо нависем худованд нигаҳбонтон кӯшиш мекунем бо паги дига ҳамин ба наздикҳо эфир кунем саломат бошем бародарҷон худованд нигаҳбон шуморо ҳаматонро ҳазор раҳмат то эфирҳои оянда саломату сарбаланд бошем.